пеш мероси буд ин корҳо. Ба фарзандони худ, небараи худ мерос гузоштанд. Таърихи кандакорӣ зиёда 1100 сол дорад. Шукрона мекунам ки як зиёда аз 150 та зиёд шогирд дорам. Шогирдом аллакай шогирдони худро дорад, мактаби худро дорад. саҳми худро барои ободони ватани худ гузошта истоданд. Дар чойхонаҳо, дар масҷидҳо, ресторанҳо, хонаҳо,